салом дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. Имрӯз ки 23 декабри 2024 аст, ман Парвиз, канали Як Таҷик Официал. Авиакасияи мо дар шаҳри Екатеринбург дар технически 10 корпус 1 аст. Дӯстони азиз, кадоме ки билет лозим аст, марҳамат муроҷиат кунед. Номерҳои мо 982, яъне +7 982 69 55, яъне 982 69 55. WhatsApp ҳам дорем дар ҳамин номер. метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Нафароне ки мехоҳанд билет гиранд ба тамоми минтақаҳо, марҳамат, нархҳои билет Екатеринбург Душанбе аст ва тамоми минтақаҳо ҳаст. Нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд, метавонед ки аз мо билет харидор намоед. Нафароне ки дар Москва, дар дигар шаҳрҳо ҳастанд, бародароне ҳастанд ки авиакасия доранд ва бисёриҳо харидани билети электронӣ даст мекашанд, метарсанд. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо ба ҳамагон мегӯем ки мо наздикии Таганскира, таги мост, автобусни остановка, трамвайни остановка ҳамиҷа даем. Инами остановка, инами магазин даем. Авиакасияи мо анаҷа. Кадомида ки билет дар кора муроҷиат кунед дӯстони азиз. Кадом вақте ки набошад дар WhatsApp нависем, мо кӯшиш мекунем ки ба шумо ҷавоб кунем. Ба ғайри билет, боз дар магазини мо бисёр чизои дигарам фурӯхта мешавад. Делаем. Всего одно. А сколько я должна быть? 10 дайте, хватит. Дӯстони азиз, кадомида ки билет дар кора марҳамат муроҷиат кунед. копияи мо 20 рубл аст. 10 рубл ба хотири пенсионер будани кадоме ки набошад, пенсионер бошад, барои пенсионер 10 рубл мебошад. Ахи дӯстони азиз, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, билетҳои тамоми минтақаҳо дар мо ҳаст ва мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо барвақта тезтар ҷавоб диҳем. Номери телефони мо +7 982 69 55. Мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. Ана автобусни остановка, трамвайни остановкада. Дековозда нестем, Ханоида нестем, Таганскирада хишда нестем. Фақат дар таги мост, тарафи гӯшфурӯшҳо рафтам. Ай автобус мефурӯед, дар ҳамин остановкаи автобусне. Агар дар кор бошад, кадомида марҳамат муроҷиат кунед. Билетҳои хуб гирем ва ба хона. Тоҷикистон раем. Тоҷикистон ватанам ҷон, Тоҷикистон ватанам. дӯстони азиз, боз мегӯям ки кадомида билет дар кор бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Ана технически 10 корпус 1. Остановка Таганскира, трамвайни автобусни остановка. Номери телефони мо 982 69 55. Кадомида билет дар кор бошад, WhatsApp банависем, беҳтар хубтар мешавад.